Хоб, салом алейкум ҳама мардуми Ютуб, ҳама подписчикои канали Нико Джон 93. Всем еще раз всем привет, всем привет, все мои подписчики канал Нико Джон 93. Хулоса, созен, хубен. Видео обращение рӯза бо ин ҳамин кору бори ҳаррӯза дар корен, шав кор, рӯзо дид токар, фрезеровщик кор мекунем. Хулоса, айни ҳол дар кор қарор дорем, кор кардастем. Борам шумо воред ғарибен, пацанои ғариб, акав, додар, апав, хоҳар, ҳама каса медроем, ҳамами канала подписаться мекунем, дастгирӣ мекунем. Дастгирии шумо пешравии мо. Чӣ хеле ки мегӯянд, дастгирии шумо пешравии мо. Хулоса, Худо нигаҳбони ҳаматон, худтона эҳтиёт кунен, ҷое бошӣ набошен, зинда бошен, ҳама вақт фикри ояндатона бикунед. Гуфтани ман инами қад гап доред. Як бори дигар ҳаматонда ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Медроем, подписаться мекунем, дастгирӣ мекунем. Ина корубори мо, ина станокомон, ина ин фирмада кор мекунем, ина станок бисёре.